ватикан як шаҳр барои худаш як давлат аст. ватикан хеле хурд аст. барои давлат шудан масоҳати кам дорад, вале дар қалби он розҳои нуҳуфтаи ҳастанд. дар қалби ин шаҳр китобхонае ҳаст, ки китобҳоро дар худ аз 1200 сол қабл нигоҳ медорад. қафасҳои ин китобхона то 100 километр тӯл дорад. ин китобхона таърихи қадими кулли дунёро дар худ дорад. аз тамоми илмҳо китобҳо дида мешаванд. аз қадим одамон мегуфтанд, ки дар ин китобхона кадом китобҳо нигаҳдорӣ мешаванд. ин китобҳои маҳфузро ба касе нишон намедоданд. моҳи марти соли 2020 қарор карданд, ки гӯшаҳое аз онро нишон диҳанд, на ҳамаи онро. белито, роҳбари ҳизби фашистии Италия, ватиканро дар роҳи худиам монеае медид. аз ҳамин ҳисоб ӯ ватиканро аз Италия ҷудо кард. дар ин китобхона китобҳои донишмандони форс ҷой дода шудааст, вале мо аз он хабар надорем. дар ин китобхона китобҳо бо забонҳои лотинӣ, англисӣ, форсӣ, арабӣ ва чинӣ дида мешаванд. дар китобхонаи номбурда китобҳое ҳастанд, ки динҳои ҷаҳонро дар алоҳидагӣ мегӯянд. масалан, ислом, будоӣ, масеҳӣ, яҳудӣ ва динҳои дигар. аксарияти иттилоотҳо дар ин китобхона махфӣ нигоҳ дошта мешаванд.